салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес ҳастем бародаро, ки солаш 95 сол, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объем 1.8. коробкаш механикаи ҳолаташ беҳтарин бародаро. мошин газу бензин кор мекунад, гази евро 4 задагӣ. матои коробка ходовои 100%, задагӣ пӯстагӣ надора. ҳуҷҷати танировкаш бошад то моҳи январ муҳлат дора. мошин бе ягон камбудия бародар, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри бохтар. нарша 50 000 сомон мега. харидори ани боша муомила дора бародаро. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои россияам бародаро. ай россия метавонед ки занг занед, ай тоҷикистон бошад тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошина ҳавати бародаро Opel Duty ҳастед, солаш 96 сол, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хуб ай бародаро. мошин тоза, задагӣ пӯстагӣ надора. матои коробка ходовои соз, газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, яксола ҳуҷҷатам дора. наша 35 мега бо савдо мешавад бародаро. касоне ани харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран метавонед ки занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Астраҷи Караван, солаш 99 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсали, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хуб ай. мошин бародаро тоза ай. матои коробка ходовишон соз, салон тоза, нахаду ҷошта заводил мешавад. қарор дорад дар ноҳияи қабудиён. наша 57 мега. мошин хар бошад биё мошини ай пешбина ҳайкина савдо мекунем назди мошинда. касоне харидор ҳастед бародаро, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Astra F Caravan ҳастай, солаш 97 сол, сӯзишворӣ газу бензин, кузов универсали, коробкаш механикаи, объем 1.6 простой. мошин ҳолати беҳтарин дорад бародаро. бе ягон камбудия, нахаду, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри ҳисор, наша 38 мега бародаро. бародаро мошин беҳтарин аст, состоянияшам хуб ай, наршам арзони хуб ай. харидор бошед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Lada Priora, солаш 2008, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.7. коробка механик, ҳолаташ беҳтарин. фарок сенон, электропакет, матои коробка ходовои 100%, ҳуҷҷати солона дора. состоянияш хуб ай, бе ягон расходу камбудӣ, фақат мегирӣ, ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, колхозобода бародаро.
нарша 22500 мега. Харидори аниқбошад биё ай пешбина ҳай кина мега савдо мекунем назди мошинда. Бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Мошин навбати бародаро вазни ва соли 2006, сӯзишвориш газу бензин, кузов внедорожный, объем 1.6, коробка механик, ҳолаташ беҳтарин, мотор бародаро инжекторай, рул гидравлик, мотор коробка ходовой соз, ҳуҷҷати солонааш пурра ҳастай, состоянияш бениҳоят хубай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 40000 сомон мега. Касоне харидор ҳастед, барои маълумоти аниқа ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омохи мошин, хона, замин, квартира ҳастед, барои фурӯхтани ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгириятон. Хайр то наварҳои оянда.